Барномаи хабариву таҳлилии Ахбори Озодӣ дар пахши мустақим аз студияи марказии Радиои Озодӣ тақдими шумо мешавад. Салом, бинандагони азиз. Имрӯз 20 декабр дар барнома ин мавзӯъҳоро дорем. Сафорати Тоҷикистон қазияи азобу боздошти ронандаи тоҷик дар Москавро шарҳ дод. Дар пайи ин пулиси Русия ба амалиёт дар маҳаллаи Котелники гузашт. Даҳҳо муҳоҷири корӣ аз Африқо барои роҳсозӣ ба Тоҷикистон омадаанд. Кору зиндагии роҳсозон аз як гӯшаи гарми дунё дар кишвар чӣ тавр мегузарад? Тоҷикон мардуми хубе ҳастанд, ниҳоят меҳрубон. Ифтихор мекунам, ки ин ҷо ҳастам. Ва сайре ба шаҳраки Солинавӣ дар Душанбе. Имсол арчаи асосии шаҳрро дар куҷо оро доданду макони таҷлил аз ин ҷашн куҷо интихоб шуд? Меоянд кӯдакҳо, ҳаминҷа тамошо мекунанд, лаззат мебаранд, хурсанд мешаванд, бо мераванд, тамом. Сафорати Тоҷикистон дар Русия баъд аз 5 рӯзи қазияи Садавод, ки сабаби боздошти ронандаи тоҷик ва муҷозоти зиёда аз 70 муҳоҷири дигар шуд, изҳорот дод. Сафорат рӯзи 20 декабр дар як баёния гуфт, ҳодисаро зери назорат дорад ва барои гирифтани ҷузъиёт бо мақомоти Русия ҳамкорӣ мекунад. Рӯзи 15 декабр пулиси Москав дар бозори Садавод як муҳоҷири тоҷикро лату кӯб ва боздошт кард. Ба фарзияи тафтишот, ронандаи тоҷик Суҳроб Юсуфов бо афсари милиса итоат накард ва мошинро ба болояш ронд. Ӯро то нимаи моҳи феврал ба ҳабс гирифтанд. Айни замон амалиётҳои нав барои боздошти муҳоҷирони ғайриқонунӣ дар дигар гӯшаҳои Москав идома дорад. Ин видеоро яке аз корбарони Радиои Озодӣ фиристод ва гуфт, ки маъмурони пулис ба маҳаллаи Котелники омада санадҳои муҳоҷиронро тафтиш мекунанд. Ҳоло маълум нест, ки дар ин ҷо чанд нафар дастгир шудаанд. Барои аввалин бор ба таъмири роҳи марзӣ дар шимоли Тоҷикистон гурӯҳе аз коргарони африқои табор аз Гана ё Ғано ҷалб шудаанд. Ин роҳ аз шаҳри Конибодом то ноҳияи Спитамен аст ва аз ҳудуди ду ноҳияи ҳаммарз бо Қирғизистон мегузарад. Дар чанд минтақаи марзӣ ин роҳро сокинони ду кишвар якҷоя истифода мебаранд. Дар бораи кори муҳоҷирони корӣ аз Африқо дар Тоҷикистон Фарзон Муҳаммадӣ гузориш медиҳад. Сохтмони роҳи байналмилалӣ аз ҳудуди шаҳри Конибодом то ноҳияи Спитамени вилояти Суғд дар фасли сармо ҳам идома дорад. Барои сохтмони он мутахассисоне даъват шудаанд, ки аз кишвари ҳамеша гарм омадаанд. Онҳо мегӯянд, кору зиндагӣ дар як кишваре, ки алҳол ҳавои сард дорад, барояшон таҷрибаи нодир аст. Патрик Сез ва бештар аз 30 ҳамкораш барои роҳсозӣ аз кишвари африқоии Гана ё Ғано ба Тоҷикистон омадаанд. Ман дар шаҳри Конибодом 4 моҳ боз кор мекунам. Бароям ҳар сари вақт маошро медиҳанд ва ман бо хушнудӣ кор мекунам. Баъзан барои гуфтугӯ мушкилӣ мекашем, аммо бо ёрии тарҷумони ҳушманд корамонро пеш мебарем. Тоҷикон мардуми хубе ҳастанд, ниҳоят меҳрубон. Ифтихор мекунам, ки ин ҷо ҳастам. Ҳавояш аз Африқо фарқ мекунад. Дар Тоҷикистон ниҳоят сард. Ин бори аввал аст, ки ман ин ҷо ҳастам. Хӯрок ҳам фарқ мекунад. Хоҳем хӯроки африқоӣ мепазем ва гоҳе хӯроки тоҷикӣ мехӯрем. Эдмунди 36сола ҳам 6 моҳ боз инҷо кор мекунад. Ӯ мегӯяд, дар роҳсозӣ бо чиниҳо таҷрибаи бисёрсола дорад ва пешниҳоди ин корро ба Тоҷикистон ҳам бо хушнудӣ пазируфт. Ман наметавонам, ки ин ҷо аз номи ҳама суҳбат кунам ё ин ки бигӯям ҳама сари вақт маоши худро ба таври муносиб мегиранд, аммо баъзе аз мо, аз ҷумла ман, розӣ ҳастем. Ин роҳ аз 4 ноҳияи марзии вилояти Суғд мегузарад ва бештар аз 50 километр тӯл дорад. Ташаббускорони ин лоиҳа мегӯянд, роҳи мазкур аҳамияти байналмилалӣ дорад ва бо маблағгузории Бонки Ҷаҳонӣ ва ҳукумати Тоҷикистон сохта хоҳад шуд. Роҳи мазкурро ширкати чинии China Railway бозсозӣ мекунад. Аз рӯи қоидаи амалисозии лоиҳа бояд 80% коргарони маҳаллӣ ва 20% коргарони хориҷӣ ба он ҷалб гарданд. Ба гуфтаи менеҷери ин лоиҳа, ҳоло қариб 400 нафар коргарони маҳаллӣ кор мекунанду ҳудуди 40 нафар хориҷиён, аз ҷумла коргарони африқоитабор омадаанд. Чиниҳо бо ино аввал шартнома кардагӣ, Мақсад музди маош ҳамин хел, шароити хоб ҳамин хел, се вақт хӯроки гарм ҳамин хел, баъд инҳо омадагӣ аз унҷо. Мо ҳам муҳоҷир шуда мерем, ё ҳам муҳоҷир шуда меомадиян, ҳамин хел рафтуомад, кор хуб. Сохтмони роҳ моҳи марти имсол шурӯъ шуда ва қарор аст 3 сол пас ба анҷом расад. Як қисмати ин роҳ аз ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафурови Тоҷикистон ва ноҳияи Лайлаки Қирғизистон мегузарад. Ҷое аз як тараф ҷамоати Хистеварзи Тоҷикистон ва аз тарафи дигар деҳаҳои Арқа ва Борбордуки Қирғизистон ҷойгир шудаанд. Шаҳрвандони ду кишвар аз ин роҳ, ки хароб аст, якҷоя истифода мебаранд. Дар ин минтақа чандин бор, аз ҷумла дар моҳи сентябри соли 2022, муноқишаҳои хунин сар задааст. Масъулони вазорати нақлиёт умед доранд, ки дар ҷараёни амалишавии ин лоиҳа кори комиссияи таъину аломатгузории марз ба поён мерасад ва монеае барои сохтмони роҳ ба вуҷуд намеояд. Аммо то ҳол маълум нест, ки дар чанд километри ин роҳ барои бозсозиаш ба мувофиқа расидаанд ва чанд километри дигари баҳсӣ боқӣ мондааст. Имрӯз аз таъсиси ҳизби Социал-демократи Тоҷикистон 21 сол мегузарад. Ба гуфтаи коршиносон, ҳузури ин ҳизб дар саҳнаи сиёсии Тоҷикистон тақрибан ба сифр баробар шудааст. Пас аз дигар шудани раҳбари ҳизб ва рафтани Раҳматулло Зоиров дар соли 2021 дигар ҳеҷ гоҳ ин ҳизб изҳорот ва аз буданаш дарак надод. Собиқаи ҳизби имрӯзу он дар гузориши Барот Юсуфӣ. Ягон рафтори мо аз қонун берун нашудааст. Соли 2002 Раҳматулло Зоиров, ки мушовири Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон дар умури ҳуқуқӣ буд, ҳизби худро бо номи Ҳизби Социал-демократи Тоҷикистон таъсис доду сабти ном кард ва дар соли 2003 аз мақоми мушовирӣ истеъфо дод. Мо то ҳоли ҳозир ва аз лаҳзаи таъсис ҳамчун оппозитсияи сиёсӣ кору фаъолият дорем, на оппозитсияи идеологӣ. Мо фарз кунем ба мисли ҳизби коммунист ё ҳизби дигар ҷонибдори тағйири моҳияти асосҳои сохти конститутсионӣ нестем. Мо ҷонибдори дунявият, шакли идораи ҷумҳурӣ, ягона иҷтимоӣ ва ғайра. Аммо аз нуқтаи тарз ва усули идора вақте ки камбудиҳои эҳсос мекунем, дар шаклҳои муайян эътироз мекунем ва ин рисолати ҳизби оппозитсияи сиёсӣ мебошад. Зоиров ва ҳизбаш, ки аз теъдоди зиёди устодони донишгоҳ ва зиёиён таркиб ёфта буд, ба таври ҷиддӣ вориди муборизоти сиёсӣ шуд. Аммо дар интихоботи парлумонии соли 2005 ин ҳизб натавонист ба парлумон роҳ ёбад. Дар ин интихобот номзади ин ҳизб дар Конибодом, ки муовини аввали раиси ҳизб ҳам буд, раъйгириро ба даври дуввум бурд, аммо саранҷом муваффақ нашуд. Мо дар бисёр мавридҳо мебинем, ки масалан ҳизбҳо мебинем тарафдор доранд, ҷонибдор доранд, вале вақте ки раъйдиҳӣ мешавад ва он чизе ки аз интихобот мо натиҷагирӣ мекунем, мебинем ки аслан тақрибан ҳеҷ касе, ҳеҷ гурӯҳе, хеле хеле одамои каме ба онҳо раъй доданд. Пас маълум мешавад дар инҷо ё тақаллуб, ё дастдарозӣ, ё фишор, ё чизе вуҷуд дорад, ки ин ҳизбҳо ба ҳамон сатҳе ки лозим аст, бигзор ки ҳатто ба он дараҷаи зарури интихоботам расида бошад, вале ҳамун раъе ки интизор меравад, ҳамонро нишон намедиҳанд ва дида намешавад. Соли 2010 ҳизби Социал-демократ дар остонаи интихоботи парлумонӣ аз фишорҳои зиёди ҳукумат дар маҳофил ва расонаҳо суҳбат мекард, аммо эълон дошт, ки бо тамоми имконот дар интихобот ширкат мекунад. Ҳарчанд ҳизби Социал-демократи Тоҷикистон дар интихобот ширкат кард, вале намояндааш курсиеро соҳиб нашуд ва ҳамагӣ 0,72% рай ба даст овард. Ҳизби Социал-демократ бар асари фишорҳои зиёде, ки то соли 2015 дид ва бар асари мушкилоти молие, ки аз оғоз ин ҳизбро домангир буд, ба як мурдаи сиёсӣ табдил шуд ва имрӯз ҳеҷ нақше дар фазои сиёсии Тоҷикистон надорад. Аммо раҳбарии ҳизб дар ҳоли ҳозир ҳарчанд интиқодҳоро мепазирад, вале мегӯянд комилан аз саҳна берун нарафтаанд. Мо вобаста ба имкониятҳои худ кор мебарем ва дар арафаи наздик шудани интихоботҳо, чун каму беш иродаи сиёсӣ таҳти назорати омилҳои хориҷӣ ва бахусус кишварҳои алоҳидаи сармоягузор ба вуҷуд мебиёд, Фурсатҳои муроҷиати мустақим ба интихобкунанда пайдо мешавад. Раҳматилло Зоиров, бунёдгузор ва раиси ҳизб, дар соли 2021 аз раҳбарии ҳизб канор рафт ва гуфт, ки саломатиаш дигар барои муборизаҳои сиёсӣ имкон намедиҳад. Аммо баъди худ чеҳраҳои матраҳи ҳизбро ҳам нагузошт, ки раис шаванд ва як чеҳраи ноошноеро бо номи Қиёмиддин Азизов, ки то ин замон муовинаш буд, раис кард. Дар ҳоли ҳозир на дафтари корӣ дорад ва на расона ва на сайт ва на саҳфае дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Танҳо дар рӯйхати ҳизбҳои сиёсии Тоҷикистон шомил аст. Ахбори Озодиро идома медиҳем. То соли нави мелодӣ 10 рӯзи дигар монд. Дар Душанбе имсол ҳам арчаи асосӣ ва дарозтарини соли навӣ дар майдони Истиқлол қомат афрохт. Ҷашни расмии соли навӣ ҳам дар ҳамин майдон баргузор мешавад. Ба иттилои масъулини шаҳри Душанбе, соли нави мелодӣ рӯзи 31 декабр бо консерти идонаи овозхонҳои маъруфи шаҳр ва мушакпаронӣ ҷашн гирифта мешавад. Ҳоло бо ҳамкоронам Сарвинози Рӯҳулло ва Шаҳлои Абдулло меравем ба тамошои шаҳраки солинавӣ дар майдони Истиқлол. Майдони Истиқлоли шаҳри Душанбе. Инҷо шаҳраки солинавӣ бунёд шудааст, ки сокинону меҳмонони пойтахтро аз омад-омади соли нав огоҳ мекунад. Ин макони зебову дилрабо ба шаҳраки идонаи мардуми Аврупо шабоҳат дорад. Дар баробари арчаи соли навӣ, ки 30 метр баландӣ ва 16 метр паҳноӣ дошта, рамзи соли навӣ дониста мешавад, ҳамчунин дарвозаҳои рамзии шаҳраки соли навӣ, фаввораҳо, навиштаҷоти 2024, бозичаҳои калонҳаҷм, хонаи бобои барфӣ, персонажҳои аниматсионӣ аз филмҳои тасвирӣ гузошта шуданд. Алишер ҳамроҳ бо хонаводааш аз ноҳияи Ёвон ба тамошои шаҳраки солинавӣ омадааст. Сабабаш ҳамин арчаи солинавие, ки меоянд кӯдакҳо ҳаминҷо тамошо мекунанд, лаззат мебаранд, хурсанд мешаванд, бо мераванд тамом. Инҷо дар баробари ороишоти солинавӣ дуконҳои чӯбӣ ҳам гузошта шудааст, ки ҳар яке ашёи хосе барои муштарӣ пешниҳод мекунад. Бозичаҳои солинавӣ, ниқобу либос ва тӯҳфаҳои ширини идона дорад. Ҳузури бобои барфӣ дар саҳни арча хушҳолии хурду бузургро бештар мекунад. Бобои барфиро мебинанд, бисёр ҳаяҷонзада мешаванд, дар эда мақсад оғӯш мекунанд, падарка интизор мешаванд, ки афсӯс ки мо як хел вақт падаркомон тамом шудагиай, падаркашон дода наметавонем, аями ро ҳам бисёр ҳам роҳафтода мешаванд. Ҳар меҳмони ин шаҳрак талош мекунад беҳтарин акс бигирад, то аз соли нав хотирае дошта бошад. Чунин шароитро аксбардорон фароҳам кардаву аз ин ҳисоб даромад ба даст меоранд. Ҳозираш дар камай мақсад боз зиёдтарак мешавад, корам соза арчаи солинави мақсад хеле чиш пешравӣ шудагиайда. Дар Тоҷикистон таҷлили иди соли нав аз замони Шӯравӣ расм шудааст ва имрӯз ҳам бисёр сокинони кишвар ин ҷашнро чун бахши муҳими ҳаёти хусусиву фарҳангии худ таҷлил мекунанд. Шумори онҳое, ки соли навро дар хонаҳои худ таҷлил намекунанд ва ин идро моли бегона ба фарҳангу мазҳаби худ медонанд, кам нестанд. Чунин афрод мавқеи худро дар бораи дину мазҳаб ва бегона будани ин ид дар назди дурбин баён намекунанд ва андеша доранд, ки ин назари онҳо боиси мушкил нашавад. Бар асоси барномаи имсолаи мақомот, барои коргарон рӯзи 1 январи соли 2024 истироҳати расмӣ ва то 10 январ таътили зимистонаи хонандагон будааст. Ва як хабар: 62 ширкати сохтмонӣ дар вилояти Сурхандарёи Ӯзбекистон дар остонаи муфлисшавӣ ҳастанд. Соҳибкорон мегӯянд, раиси вилоят Улуғбек Каримов онҳоро ба бозсозии хонаҳои баландошёна ва мактабҳо маҷбур карда, харҷҳояшонро напардохтааст. Раиси вилояти Сурхандарё аввали имсол ба соҳибкорон дастур дод, ки беш аз 100 бинои баландошёнаро таъмир кунанд. Аз ҷониби дигар, додситонии вилоят ба соҳибкорон таҳдид кардааст, ки дар сурати иҷро накардани дастури раис фаъолияти 5-солаи онҳоро тафтиш мекунад ва ҳатман камбудиҳое дар корашон хоҳад ёфт. Соҳибкорон дар пайи таҳдиди додситонӣ ба бозсозии хонаҳои баландошёна ва дигар муассисаҳои иҷтимоӣ пардохтаанд. Онҳо мегӯянд, барои бозсозии иншоот аз буҷа пул ҷудо шуда буд, вале номаълум ки куҷо шудааст. Бинандаи азиз, расидем ба поёни барномаи Ахбори Озодӣ. Нашри хабарҳо бо аксу видео дар сомонаи Радиои Озодӣ ва ҳамин тавр дар саҳфаҳои Радиои Озодӣ, Фейсбуку Инстаграм идома дорад. Худо нигаҳдори шумо.